Ассалому алайкум, дӯстони азизи ман. Хуш омадед ҳама каса ба канали ман. Обуначиҳои наве, ки ба канали ман обуна шудастен, шуморам хуш омадед, дӯстони азизам. Иҷа бошад тарзи тайёр намудани субҳонаи бо лаззат ва питсаро пешкаш мекунам. Марҳамат, тамошо кунед. Тайёр кардам. Ина результаташ. Бинед чӣ қадар сочни мулоимак омадагиа. Иҷа боша якта субҳонаи бо лаззат тайёр мекунам. Марҳамат, тамошо кунед. Ба мо дар кораи помидор, сир, духтаро сири голландский ё ҳолландӣ сир бошад, 5 дона тухм дар кораи, намак, мурч, приправа дар кораю, баъд лаваш дар кораи. Аввал дар сковородкамон камакак рӯған мерезем. Бисёри баъд нарезем духтаро. Ҳамин таги сковородкатон рӯған олида шавад. Баъди рӯған камтар ҷӯш кишуд, баъд помидор меандозем. духтаро рӯғана ҷӯши баъд накунед. Ҳамин камтарак шир гарм кишуд, помидорро андозем. ай болои помидор намак мекунем ҳамашда. приправа мерезем. баъд мурча мерезем духтаро. иҷада бошад дар 5 дона тухм камакак намак меандозему венчикати якҷоя мекунем. ҳамин тухме ки якҷоя кардагем оҳистак дар болои помидоромон мерезем. барои вақте ки тухм хушрӯ оли напухтагӣ якам тараками пухт, ай болош бошад оҳистак лаваш мемонем. баъди лаваша мондан духтаро камакак манамихам мечахем. мемонем 5 минут хушрӯ карда ҳамин поён дар тухмай ҳамин тухми поён ки пухтааст. баъд ҳамин кришка сковородка мемонему оҳистак чапа мекунем. духтаро баъди ки дар кришка чапа кардем оҳистак бо мерезем ша. баъди субҳонамона дар сковородка мондан, баъд ҳамон сире ки дар аввали навор нишон додагӣ будум, ай тюрка гузарондагӣ сира хушрӯ карда дар болои ҳамин субҳонамон мерезем. духтаро ман иҷам рехтагӣ будам, телефонам чухале ки навор накарда ҳамҷоша ҷиқидагӣ будан кӯдакон навор нашуда. баъде ки ҳамон сири болои субҳонамон об шудак, ними параи субҳонамона дар болои ними дигаш ҳамхе чапа мекунем. мана духтаро дар тарелка гирифтагиём болошта бошад. сирни соус мерезем. бо чӣ қадар бамаза меша. И субҳонаи духтаро худтон тайёр кунед, мазаша мебинед. аҷоиб буд, ҳам бамаза, ҳам сочни мулоимак омадагиа. ай ҳамин субҳона ман кӯдакам да тез тайёр мекунам, мехӯранд. чизои нағз дора, витамин, калориядор дора. баъд якта хоҳарҷон бисёр хоҳиш кардагӣ буданд, бароям хоҳарҷонам ба камтар бо навор кардагиам. ба фикрам ки барои ҳаматон фаҳмо шудак. иҷа боша духтаро питса кардагиам, наворша мемонам. духтаро иҷа боша питса тайёр мекунам. барои хамируш бошад як коса шир. ин шир қаймоқш бисёр таракай хайли аҳамият надиҳед. 300 грамм сливични масла ё ки шедрай лета дар корай, 100 грамм об дар корай, баъд як қошуқ шакар дар корай, як қошуқ намак дар кораю, як қошуқча дрож дар корай духтаро, ба орд дар корай мегирем мешӯем. ша хамируш духтаро сахтак набия, ҳамин ранги нони расида бияда, сустарак бия, ҳамин қа питсатон мулоимӣ ба мазза мебия. апаҷону хоҳарҷонои ман, иҷа боша якта канали бонуи тоҷики худмона барои шумо тавсия метиҳам, ки канали беҳтарин, канали тарбиявӣ, лаҳзаҳои ширин, панду андарзҳои зиндагӣ, хотираҳои боқимондаи аз умр, суханҳои самимона барои рӯҳ, барои тарбия, барои зиндагӣ, барои навомӯзон ки чӣ хел зиндагиро меомӯзанд. ҳамаи чӣ дар ҳамин каналш монда мешавад да духтаро. кадомитон ки хоҳед каналшо набошад, дар комментария закрепит мекунам, дароен подписатсия кунед, шумо да маъқул шавад, меистен тамошо мекунед. ҳама чизои беҳтарин барои зиндагӣ, барои хотираҳо, барои табрикот, зодрӯз, чизе ки хоҳед дар ҳамин канал ёфт мешавад. агар шумо хоҳед дароен подписатсия кунед, тамошо кунед, мақсад барои худтон каме ҳам боша ягон чизе аз худ мекунед. манам инҷа камтарак ҳамин чизои тарбиявиша мондагиам, бинед. занаш гул овардааст, вале барои ту не. астағфируллоҳ, ман гулро чӣ кор мекунам? кашло холӣ. духтаро аввал шира ин шир духтаро гарма кар, шира ҷӯша кунед. шир ҷӯш боша ҳамин қадар тез ҳамин хамири питсатон мераса. аввал шира мерезем, ай болош бошад оба мерезем. баъд духтаро шедрай летаям об кардагиём, ба шедрай летая мерезем. духтаро ай болош бошад намак мерезем. ай болои намак духтаро шакара меандозем, баъд рожа меандозем. баъди ҳамаи маҳсулотҳои андохтан як бурамхе мекобем. духтаро ман хамири питса чанд намуд мешурам. як намудашда тухм меандозам, як намудашда тухм намеандозам. иҷа бетухм мекунам. ай болош бошад духтаро орда мерезем.
وقتی ارد ریختن میشوریم شکر. بسم الله الرحمن الرحیم. اینا دخترم اینم خیلی بسیار مشکل نداره. اینم خمیرتون چه آزادی خوش رو میبرید دیسینا. دست لبشه نمیچسبه نه کارسون چه میچسبه نه دستون. نه کارسون چه میبینید تازه که بسیار بعد مشکل اینم خوش رو میشه خمیرتون. خیلی دخترم میگیرین کلودا میکنیم و میمونیم تا رسیدن شه. تا رسیدن شه روشا میپوشونیم. ای بلاش باشه یگون دستر خونه یگون سرچوخچه میگیرین روشا میپوشونین تا دم گرفتن شه تا رسیدن شه دخترها. من خیلی روشا پوشونده میمونیم تا رسیدن شه. باشه مرغ ریزه کردگیم دخترها اینم خیلی مرغ چهار کنجا ریزه کنه برای پیتزامون کلباسه استفاده نمیبرم و گوشتی مرغ فیله مرغ کتی میپزین پیتزاتونه چقدر این کتی با مزه میشه دخترها. خیلی سوچنی آب داره که ملوی میشه برای پریپراوا اونیورسالنی همین قشق میاندازیم. بعد دخترها کم تر سوی بیسوس میریزیم. نیم قشق نمک میریزیم و باید جویا میکنیم دخترها. بعد یارجا کردن دخترها دستکاوراتکا کم ترک روغن میریزیم و همین فیله مرغ میپزیم. کاوراتکا میریزیم. دخترها اینم خدمت میکنیم و کم ترک هم خیلی بیرون میکنیم بخش بسیاری بعد نخوازیم که بخاطر که در بخوابسا میمونه بخش رو میپزه که در بلای پیشونه 2 مینوت 3 مینوت بیرون کنیم بخشه. جا باشه سوساکی پیتزامون تیار میکنیم و ما در کره کچوپ چی نمود کچوپ هم باشه میشود. بعد دخترها یک ماینز میگیریم ای بلاش میریزیم. بعد ماینز ریختن میگیریم خوشرو کرده الارش میکنیم یک جای میکنیم شه. اینا دخترها یک جای کشید برای روی پیتزامون استفاده میبریم شه. اینجا باشه این خمیر پیتزا من رسیده خوشرو دم کردن کی. اینا دخترها یک کارسون چشده خمیر پیتزا را به زولاچکو تقسیم میکنیم. یعنی چه خوشرو اومدگه. ببینید بخشه در دستم نمیچسبه. من زولاش خوشرو میخ که دخترها یبنه. اینم خیلی به زولاچکو تقسیم میکنم 4 تا 5 تا میشه داخلو. 5 تا زولاچه پیتزاشی. اینا دخترها 20 مینوت موندم دم گرفت اكو یک تا تنه کده دلیس نچینگوی بولوش میمونیم و میپزیم 20 میمونیم و تنکش میکنیم. بعد ریزه میکنیم پامیدور بودرینگ بالگارسکی. این بالگارسکی اگه مخلون دوست ندارم به همین خاطر کمتر میکنم در پیتزا. اگر شما دم مخلون نباشد نکنید بالگارسکی. همش دخترها چهار کنجا ریزه میکنیم. رنگ همین مرغی که بیرون کردیم رنگ همون چهار کنجا همش ریزه میکنیم. اینا خیلی پامیدور رو دتا میکنیم. اخی بکش میگیریم و بعد چهار کنجا میبریم ریزه میکنیم. اینا خیلی دخترها اول میبریم پامیدور رو بعد چهار کنجا ریزه میکنیم. دخترها همین چهار کنجا روی بعد میبیه پیتزاتون ده. هم خیلی دخترها هر دی پامیدور هم خیلی چهار کنجا ریزه میکنیم. دخترها بعد پامیدور ریزه کردن بعد بودرینگ هم خیلی چهار کنجا ریزه میکنیم. این هم خیلی چهار کنجا بودرینگ هم ریزه میکنیم. بعد بالگرسکی هم خیلی چهار کنجا ریزه میکنیم. یک بالگر ایوانش دو تا میکنیم و بعد روز میکنیم ایوانش چهار کنجا ریزه میکنیم.
خد اختاروا خميره بيتزا تنوك مكنمو بعد عمي صوصا كي تاير كذا بدم اي همي 3 قشوق ميريزين تنوك مكنم апаҷону хоҳарҷонои ман шумо чӣ хелаен? Фарзандотон чӣ хел? Зиндагиётон чӣ хелай? Аллоҳ ҳама вақт шуморо нигаҳбон боша. ҳазор раҳмат ки ин қадар канали мана дастгирӣ мекунен. Ҳар як чизе ки ман дар ютуб мемонам, ҳазор раҳмат ки ин қадар суханҳои хуб мегӯен. Ба як дута апаҷоне пайдо шудаянд мегӯянд ки курсҳои кардагиянд, дигар видео намемонанд. Не апаҷону хоҳарҷоно видео мемонанд. Просто вақтум камай. Вақти банка маҳкам кунӣ. Ису курси пухтупаз, салат, десертҳои кардагиянд. Бо курси нав насиб карда бошаҳои мекунам. Баъд апаҷону хоҳарҷонои ман дандон кадестам. Чӣ хелай мерам, мебиём дандон меканам, дандон тоза мекунам, пломба. Дандонаха кухтон медонед чӣ қадар қиндай. Ҳами укол мекунанд, камтар маззам намеша мана дар ҳами ҳавои гарм бо. Чӣ хелай мерам, мебиём дигар монда мешам. Хай бо дар хона шогирд дорум. Ман кӯшиш мекунам ҳами курсома ки ҳамаша будки кардам 90 рецепт мондагиам дар курси пухтупаз, салат, десертода буд шудагия. Аллакай 80 чанд та шудагиай. Худо хоҳад ҳами курсои ман будки шуд, курси нави ман оғоз мешад. Инаш хай тортои сифатбинӣ, тортои калонай. Худо хоҳад иношам мемонам. Не ки ман ютубда ҳама вақт кӯшиш мекунам вақт ёфта барои шумо навор карда монам. Апаҷону хоҳарҷоно ман тарки ютуб кардагӣ нестам. Просто вақт надорам. Бо вақти банка маҳкам кунӣ. Шакароваки зирабой, салюни ҳамаша кардистам. Хай як одамда бовар кунед беҳад қинда. Не ки ман кӯшиш мекунам ки ай ҳудаш буром. Ҳами вақт хиёл мекунам ҳами вақти ҳами ҷамъогири ҳосилай. Вақти одам камай да. Бекор намемонӣ. Сираи тёрка мегузаронем. Инам хадахтаро сираи тёрка дар болои питсамон мегузаронем. Баъд дар духовка дар дараҷаи 200 градус мемонем. Инам дар байни духовка мемонем. Питсаи ман кардагӣ тайёр шудак. Манам хай питсаҳоя пухта гирифтагиам. Ҳами рецепт ки нишон додамтона ҳами хай апаҷону хоҳарҷоно питсаҳоя пухта гирифтам. Иҷа шабай кухнем камтар ториктарай. Худо хоҳад ба наздикӣ як люстраша алиш кунем, люстраи калон занем яке рӯшанӣ мекунад. Ҳаниҷа боша питсаи ман кардагӣ тайёр шуд. Инам мебурам шодухтаро бинен. Ҳами буриданда маълума чӣ қадар мулоимаки хусрӯ. Ҳами питса дар курс мондагиам бовар кунед кадоме ки кадан ҳами қадар дуои нек барои падару модарам доданд ки ҳама чизот беҳтаринай, бесекрет будай. Ай курси харидагии ман ҳазор раҳмат ки ин қадар миннатдоргӣ мекунану Аллоҳ ҳаматона баракат диҳад. Худоҷон ҳаққи пазандаи моҳир шаве ҳамаҳактон. Дар курсе ки ман ҳой кардагиам зиёда ай 500 нафаранд. Худо ба шукр ҳамашон ай ҳаму курси харидагӣ розиянд. Бовар кунед мегӯянд ин хеле рецептҳои бо нозукиёш нав дидем. Ин қадар рецептҳои навинка, кремҳои нави ки об намешад, бисквитҳое ки пас намешад, обу роған дорай. Хулоси гап дар курс ҳама чизои навинка мондагиам да апаҷону хоҳарҷоно. Хай бо номерома дар комментария закрепит мекунам. Бо кадоме ки хоҳишманда дар курси ман иштирок кунанд аксия рафтеста 90 рецепт аксия кати беҳад арзон. Ин апаҷону хоҳарҷонои ман питсаи ман кардагӣ тайёр шуд. Ина духтаро питсаҳое ки тайёр кардам. Ина результаташ. Манам хай апаҷону хоҳарҷоно питсаи ман кардагӣ тайёр шудак. Медонем ки ҳама рецептҳои ман бесекретай. Апаҷону хоҳарҷоное ки дар курси ман омадагиянд ҳамашон мегӯянд ки ба хотири он омадем ки ҳама рецептҳои ту ба дараҷаша ягон камбутӣ надорад тайёр кардем ки 100% барои ҳамин курси тира харидорӣ кардем гуфта. Ҳазор раҳмати калон барои ҳаматон ки боварӣ карден курси маро харидорӣ карден. Кадомитон ки видеои маро бе подписатсия тамошо кардестен апаҷону хоҳарҷонои ман подписатсия кунен, комментария нависен, лайк монен. Аллоҳ нигаҳбонтон бошад. Хайр.